Ҳозир ман як қурт мехӯрам. Як қурт барои худ пробу. Мана бин. Намеқаям. Ман як қурт мехӯрам. Як қурт чанд мешавад. Даҳанакаш кушода дар пешонӣ мемонумша. Ту бини мана меҷиқӣ, инами об худаш кам шудан мегирад, айҷо намереза, айҷо рехта ман 50 сум метиҳам та. Нарехта ҳамин кам шуд 50 сум метиҳем мешавад. Ман бояд дар пешонӣ бичиқамро. Ман даҳанакша мекушам, аввал як қурт мехӯрам. Инам хи меқапумша, инам хи. Намереза, агар ки айгуҷои рехти чакӣ, ман туро метиҳам 50 сум. Хайли 20 сум. Ҳама пӯшокҳо ҷазир мешавад бовар. Агар рехтак, рехтак, ман туро 20 сум метиҳам хай. Ҳамин ова пешонӣ қатъ мехӯрӣ. Охи туро чӣ фарқ дорад? Ҳамин кам мешавад. Ҳамин як бор бини ман намешавад, хеле кам шудан мегирам, ман намехӯрам дига вообще. Анам хи меистад. Агар як граммаш ҳамҷо чакӣ, мисол ту фикр накун ки айҷо мечакад. Ман хе мехапам, худаш кам мешавад. Не ки агар чакӣ, ман туро 20 сум метиҳам, не ки начакӣ, ту маро 20 сум метиҳӣ, мешавад. 50 не 20. Ҳамин об кам мешавад. Кам мешавад ман ҳамин об. Ҳам пешон тамин ҳамин об кам мешавад. О, мекунӣ? Нохӯрда. Нохӯрда. Аввал як қурча мехӯрам неки. Як қурча бухӯр, ҳамин чен кам мешавад, як бинем чанд қа бошад. Баъд хай дигарша бо маъсият мекунем. Хай шуд тамом. Атамбек, ту ҷои мара ши. Ина дидӣ чанд хай? Хоб. Ана қарор меша? Хоб. Ина хи бини ман хи ос ҳаг меши кинаки. Ина бин. Иноро ҳисоб намекунем, чи хӯрдагӣ ҳам ҳисоб намекунем. Бини ча бижа. Эй, гӯш куда. Би, об меброра. Э, валя. Ахмақ мекунад.